ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Нархи Наво. дар имрӯза видео дута квартираи фурӯшӣ дорем. агар шумо харидор бошен, видеоро то охир тамоша кунед. агар шумо лайк мондагӣ набошен, барои дастгирӣ кардани мо дар видео лайк монед ва видеоро то охир тамоша кунед. мо бошад навори имрӯзаро сар мекунем. якум хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, 65 микрорайон, секомата квартира дар 9 этаж қарор дорад. 78 метри квадратӣ, новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. хонаро срочно фурӯхта мешавад. дар наздикӣ мактаб, боғчаи кӯдакона, бозорча дар наздикиш аст. нархаш 487 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор аниқ бошен, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. дӯстони азиз, дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед. дар видеонавор лайк бигузоред. баъди тамошои видео ҳатман фикротона дар комментария нависен. касе дар канали мо меҳмон аст, дар канал обуна шавед. як рӯз пас ё ду рӯз пас видеои нави хонаи фурӯшӣ мешавад. ҳатман дар канал обуна шавед. мо мегзарем ба дигар хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, секомата квартира дар 10 ошона қарор дорад. 80 метри квадратӣ, дорои 3 лифт, бинои 15 ошонага, новостройка аст. беҳтарин ремонт кардагиан хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. фақат медарои зиндагӣ мекунӣ. нархаш 560 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо савдо ҳам карда мешавад. агар шумо харидор аниқ бошед, аз номи канали мо гап занед, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошен, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. дӯстони азиз, видеои мо ба охир расид. агар шумо лайк мондагӣ набошен, барои дастгирӣ кардани мо дар видео лайк монед ва фикротона дар комментария нависен. айкуҷо хонаи айкуҷо мошин, айкуҷо заминҳои фурӯшӣ, хонаҳои фурӯшӣ арзон бошад, шумо ҳатман фикротона дар комментария нависен. мо фикрҳои шуморо мехонем. айкуҷое ки шумо гуфтен, мо ай ҳамунҷа дастрас мекунем, пешкаши шумо мегардонем. шумо моро дастгирӣ кунед. дар видео лайк монед, видеоро падилитса кунед. беҳтарин комментария нависана фаромӯш накунед. раҳмати калон барои дастгириётон. хай дӯстони азиз, ҳама киса саломат бошен. аллоҳ мададкори ҳамаи шумо бошад. хай дӯстони азиз, то видеоҳои оянда. хай.